дар дораи истиқбол аз ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, корҳои ободу зебогардонӣ ва инчунин дар сатҳи хуб пешвоз гирифтани соли нави хониш дар тамоми макотибҳои таълимии мамлакат омодагиҳо ҷиддӣ бароҳ монда шудааст. аз он ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб таъмиру тармими бинои муассиса ва беҳтар намудани шароити хониш барои хонандагон омода гардида истодааст. муассисаи номбурда аз соли 1974 инҷониб фаъолият дошта, ба гуфтаи масъулон дар гузашта шароити таълимӣ на он қадар ба талабот ҷавобгӯ буд, вале имсол бо дастгирӣ ва сарпарастии як қатор хатмкунандагони ин боргоҳи илму дониш ва инчунин бо саҳмгузории соҳибкорони деҳа, муассисаи мазкур пурра аз навсозӣ гардида, дару тирезаҳо қисман иваз гардида. дар қисмати дигари бино бошад, кор ҳамакнун идома дорад. дар муассисаи мазкур 1000 хонанда дар ду баст таҳсил менамоянд ки ба онҳо зиёда аз 100 нафар омӯзгор таълиму тарбия медиҳад. тибқи иттилоъ, як синфхона бо мизу курсиҳои нав таъмин гардида, ният доранд мизу курсиҳои фарсударо дар дигар синфхонаҳо пурра иваз намоянд. таъмири мо аз ҷониби собиқ хатмкардагон ва соҳибкони маҳал рафта истодааст. чӣ хеле ба мо шумо маълум аст, таъмир бениҳоят бо сифати аъло рафта истода, ҳатто ивази дару тирезаҳо ва дохили синфхонаҳо пурра таъмир шуда истодааст. мо ният дорем ки то оғози соли хониш синфхонаҳоро пурра таъмир намуда ба соли нави хониш ба хонандагон ҳадия намоем. хонандагони мо дар соли таҳсили 2025-2026 ба якчанд унвонҳои нағз ноил гарданд. аз он ҷумла дар озмунҳои байналмилалӣ ки зиёда аз 60 хонанда мо пешниҳод кардем, 40 таами сазовори ҷойҳои намоён ва медали тиллову нуқраву биринҷӣ гардиданд. ва инчунин дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ 3 хонандаи мо дар ҳамон сатҳи ҷумҳур сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. дар ин замина муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 шаҳри Кӯлоб низ таъмиру тармими бинои муассисаро аз моҳи июни соли равон оғоз намуда, ҳоло бошад дохили синфхонаҳо, роҳравҳо ва дар маҷмӯъ дохили бино пурра омода гардида, дар қисмати берунии бинои муассиса бошад кор бо маром идома дорад. тибқи иттилоъ то имрӯз мувофиқ ба имконот як синфхона пурра ба мизу курсиҳои нав таъмин гардида, мизу курсиҳои фарсудаи дигарро бошад ният доранд марҳила ба марҳила иваз намоянд.